Федерацияи футболи Тоҷикистон дар охирин ҷаласаи кумитаи иҷроия натиҷаҳои дар соли ҷорӣ касб кардаро ҷамъбаст кард. Ҳамкорони мо бошанд, кӯшиш карданд бахшҳои аз фаъолияти ин федератсияро бар риштаи таҳлил бикашанд. Федерацияи футболи кишвар яке аз пуркортарин ва фаъолтарин федератсияҳои Тоҷикистон маҳсуб мешавад ва мо ҳам инҷо омадем то аз бахше аз фаъолиятҳои ин федератсия рӯнамоӣ кунем. идорау бахшҳо дар федератсияи футбол зиёданд ва мо нахуст ба идорае ки бо дастаҳои мунтахаб сару кор доранд рафтем ки бисёр рангоранг буд, пур аз парчам ва нишони дастаҳое ки мунтахаби кишварамон бо онҳо бозӣ карданд. фақат ҳамин идора дар соли 2019 бо 116 бозии байналмилалӣ сару кор гирифтааст. аз ҷумла наврасони то 15 сола 12 бозӣ, наврасони 16 сола 23 бозӣ, 17 солаҳо 17 бозӣ ва мунтахаби 19 солаҳо 9 бозӣ ва мунтахаби то 23 солаҳои кишвар 13 бозии байналмилалӣ анҷом доданд. дастаи миллии кишварамон низ дар соли сипаришаванда 11 бозӣ бо дастаҳои хориҷӣ анҷом дода майдонҳои кишварро пур аз мухлисони футбол карда буд. дар канори мардони тоҷик пас аз ташкил шудани лигаи футболи бонувон, мунтахаби бонувони кишвар низ дар раддаҳои гуногуни синусолӣ 14 бозии байналмилалӣ анҷом доданд. таҳти идораи департаменти мунтахабҳои Федератсияи футболи кишвар ҳамчунин дар риштаи футзал низ 17 бозӣ бо дастаҳои кишварҳои хориҷӣ анҷом шудааст. дар маҷмӯъ дар соли сипаришаванда футболбозони кишвар дар арсаи байналмилалӣ нисбат ба соли 2018 25 бозӣ бештар анҷом доданд ва дар ҳамин чорчӯб мунтахаби то 17 солаҳо ба чемпионати ҷаҳон роҳ ёфта буд. ҳамчунин Федерацияи футболи Тоҷикистон имкони бозиҳои мунтахаби Афғонистон дар марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳонро дар варзишгоҳи марказӣ фароҳам оварда, қаҳрамони феълии Осиё мунтахаби Қатар низ ба Душанбе омад. раиси Федератсияи футболи Афғонистон ки марди футболи ин кишвар номида шудааст, дар ин хусус чунин ақида дошт. аввали зор сипос кунем аз давлати Тоҷикистон, Федерасияи футболи Тоҷикистон на танҳо имрӯз дар хидмати футболи Афғонистон буда, дар гузаштаҳо ҳам хидмат барои футболи Афғонистон карда. футболи Тоҷикистон, Федерасияи футболи Тоҷикистон, давлати Тоҷикистон тамом заминаҳоро мусоид месозад барои футбол, барои пешрафти футболи Афғонистон. ҳамин қисме ки як равобити бисёр ҳасанаву неку давлати Афғонистон ва давлати Тоҷикистон дора, як равобити бисёр неки Федерасияи футбол ва Федерасияи футболи Афғонистон бо Тоҷикистон дора. президенти Федератсияи футбол муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз замони оғози фаъолияти худ таваҷҷӯҳи хос ба рушди футбол миёни кӯдакону наврасон дошта, лигаи кӯдакону наврасонро ташкил ва пас аз гузашти чанд сол ба дастовардҳои назаррас ноил шуданд, ки зинаи ноиб қаҳрамони Осиё шудани наврасони мо баёнгари самаранок будани ин талошҳо мебошад. имсол ҳам лигаи миллии кӯдакону наврасон бо баргузории мусобиқаҳои футбол миёни наврасони то 13 сола, то 14 сола, то 15 сола ва то 17 солаҳо дар марҳилаи аввалия 745 бозӣ миёни 228 даста ташкил кардааст, ки аз миёни онҳо 39 даста ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфтанд. афзун бар ин мусобиқаҳо лигаи кӯдакону наврасони кишвар чорабиниҳои дигареро низ доир кардааст. лигаи футболи кӯдакон ва наврасони Тоҷикистон лоиҳаи футбол ба назди шумо меояд баргузор менамояд ки дар ин лига соли гузашта зиёда аз 17 000 кӯдак наврас аз синни 6 то 12 сола ширкат варзиданд ва имсол бошад дар ин лоиҳа зиёда аз 18 600 нафар кӯдак ширкат варзид ва инчунин аз ҷониби лигаи футболи кӯдакон ва наврасон дар якҷоягӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футбол барои дарёфти мукофоти клуби туби чармин дар 3 синну сол баргузор менамояд ки дар ин мусобиқа дар ҳар як синну сол зиёда аз 126 нафар яъне хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ширкат меварзанд. инчунин фестивали грассрутс ки аз ҷониби лигаи футболи кӯдакон ва наврасон баргузор менамояд, дар ин фестивал зиёда аз 100 нафар кӯдак ширкат меварзанд ва инчунин аз ҷониби лига лоиҳаи оянда аз ту вобаста аст ки баргузор мегардад ва ғолиби ин лоиҳа рохат ба марҳилаи финале ки соли гузашта дар шаҳри Сочи баргузор гардид ширкат меварзанд. ضمناً در چارچوب مسابقه و چاره‌بینی‌های ذکر کرده مصاحب ما به طور عمومی طبق آمار لیگ کودکان و نورسان در 1675 دسته 20942 کودک و نورس در سراسر کشور فرا گرفته شدند که تعداد زیادی کودکان نورسان دارای توانایی‌هایشان محدود نیز در قطار دیگر نورسان از آنها بهره مند شدند.
бинобар ин конфедератсияи футболи осиё лигаи кӯдакону наврасони федератсияи футболи кишварамонро беҳтарин дар осиё донист. идораи лигаи миллии футболи кишвар низ бисёр фаъол буд, зеро муҳимтарин рақобатҳои дохилии кишварамонро доир мекунад. аз ҷумла бозиҳои лигаи олӣ, лигаи якум, ҷоми Тоҷикистон, супер ҷоми Тоҷикистон, ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон ва ҷоми лигаи футболи Тоҷикистон дар чорчӯби лигаи миллии футболи кишвар баргузор мешаванд. дар соли сипаришаванда дар доираи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 29 даста дар 92 бозӣ байни ҳам нерӯ санҷида пас аз 2 марҳила соҳиби ҷомро муайян карданд. сипас бозиҳои лигаи олии кишвар оғоз гардида 8 даста барои унвони қаҳрамонии Тоҷикистон оид ба футбол байни ҳам рақобат намуданд. дар маҷмӯъ 84 бозӣ дар ин мавсим баргузор шуда ҷоизадорони чемпионати Тоҷикистон низ муайян шуданд ки дар канори бузургсолон дастаҳои ҷавонони лигаи олӣ низ ҳамин теъдод бозӣ анҷом доданд. дар лигаи якуми Тоҷикистон бошад 14 даста қувваозмоӣ намуда ҷамъан тимҳо байни худ 182 бозӣ баргузор карданд. мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол низ охири моҳи гузашта ба поён расиданд ки дар он 28 даста иштирок намуд. рақобати ниҳоии зери ҳавои сард аммо ҷолибу диданӣ сипарӣ гардид. афзун бар ин ҳама лигаи миллии футбол дар баргузории семинарҳои омӯзишӣ ва литсензиякунонии дастаҳои кишвар талоши бевақфа дорад ва коршиносони конфедератсияи футболи осиё ва федератсияи байналмилалии футболро ҷалб намудааст то сатҳу сифати арсаи футболи кишварро беҳтар гардонад. ин худ ҳама дастовардҳо, ҳама пешравиҳо, ҳама он натиҷаҳое ки мо имрӯз ноил гаштем, худи футболи тоҷик ноил гаштааст. он мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ки мо имрӯз хушбахтона имкон дорем дар ватани азизи худ баргузор намоем. худи дар соле ки сипарӣ шуда истодааст чандин мусобиқаи бонуфуз низ дар Тоҷикистони азизи мо баргузор гардид. ин ҳама нишонаи сулҳу субот, нишонаи оромӣ, нишонаи ваҳдат, нишонаи пешрафти тамоми соҳаи ватани азизамон ва ин ҳама албатта бо кӯшиш, заҳмат, таваҷҷӯҳи доимии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бевосита асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон мебошад ки мо имрӯз дар фазои ором, ваҳдати миллӣ умрбасар бурда истодем ва мо имкон дорем ки бо варзиш машғул бошем, тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошем ва умуман рӯз аз рӯз, сол аз сол шумораи ин мусобиқаҳо зиёд мешаванд ва албатта Федератсияи футболи Тоҷикистон низ бо роҳбарии бевоситаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ боз чуноне ки ман қайд кардам нақшҳои хеле зиёд доранд барои пешрафти футбол дар Тоҷикистон. инҷо мо танҳо бахшҳое аз фаъолияти Федератсияи футболро баён намудему ногуфтаҳо ҳанӯз бисёранд. аммо ногуфта ҳамин воқеият аён аст ки аз рӯзи аввали фаъолият президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ корро аз рушди футбол миёни кӯдакону наврасон оғоз карда таҳкурсии хубе эҷод намуд то ояндаи футболи кишварро дурахшонтар аз гузашта намояд. роҳ дуруст интихоб шуда буд ва сол ба сол Федератсияи футбол ва умуман арсаи футболи кишвар муосиртару мутобиқтар ба талаботи созмонҳои осиёӣ ва ҷаҳонӣ мешаваду таваҷҷӯҳи масъулони футболи байналмилалиро ҷалб кардааст. пешравиҳои футболи меҳан чӣ дар дохил ва чӣ дар арсаи байналмилалӣ боис гашт Рустами Эмомалӣ узви кумитаи иҷроияи шӯрои олимпии осиё интихоб шаваду моҳи апрели соли ҷорӣ бошад дар ҷаласаи конгресси Ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ дар овоздиҳии президентҳои федератсияҳои кишварҳои узв ба вазифаи президенти Ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ интихоб гардад. дар худи ҳамин сол се мусобиқаи байналмилалӣ миёни мунтахабҳои 6 кишвари узви ассотсиатсия дар Тоҷикистон баргузор шуда наврасони тоҷик дар ин мусобиқот ифтихорофариниҳое низ доштанд. ба футболбозон супорида мешавад ва дар ҳамроҳӣ бо онҳо мо низ хушҳолӣ мекунем, мо низ хурсандӣ мекунем. ғалаба ба ҳар як тоҷикистонӣ муборак бошад.